салом алейкум бонвони азиз, апаву хоҳарон, модарони меҳрубон, ҳамаи шуморо ба канал хушомадед мегӯм. умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. дар инҷа мехоҳам тарзи пухтани шираво ва чира ҷирғот хов мекунам. хеле ки ман гуфтам мо ай ларӯг ай тоҷико шир мегирем. инам хеле меандозам шай меҷӯшонам ки ҷӯшид, баъд чӣ мекунам? Шир гарм шава, баъд нимша мегирам, хов мекунам шава, чака андохта якҷоя карда хов мекунам, баъд ними дигаша барои завтрак мемонам, барои ягон каша пухтана, орбирон кардана ё ширбиринҷ кардана намхел. вале вақте бо ҷирғот хов кунира бо нишонтон мекунам. духтаро чӣ хеле ки дидед, ман пештарак шир пухтам. шир баъде ки пухтак, ман мондум, ширгармак шид. баъди ширгармак шидан чӣ кардам? ду тақсим кардам, барое ки ман бояд 10 литр шир мегирифтам. аз сабабе ки шир фурӯхтиам тамом кардиям, 5 литр мода расид тамом. барои ҳамин ман 5 литр шир гирифтагӣ будам. амро 2 литрша барои хӯрдан мондаму 3 литри дигаша озӣ мехоҳам ки чӣ кунам? чака қати якҷоя карда ҷирғот тайёр кунам. ша ман ҷирғоти тайёрра нишон дода будам шумода ва як комментарияда нависта буданд ки тарзи тайёр карданашам нишонте. духтаро ягон ҷои тарзи тайёркуниам надора бугем мешава, барое ки ҳамин шира мепазен, баъд мемонен чӣ бояд камтар хунук шава. хунук не ҳами қай шава ки нами хел кунен, агар дасти шумо насӯза гармак боша некин, значит ин оли барои хов кардан тайёр шидако. инам хе духтаро дастона то заак бушӯен, баъд ҳамин чиликтона монен, агар насӯза значит вай тайёрай, барои хов кардан тайёрай. дар инҷа ман як қошуқ чаккара гирифтам духтаро. чакка чӣ набоша, чакка намак умуман кардагӣ набоша духтаро. намак кардагӣ бошад агар хов намерава, безеб мешава. барои ҳамин ман инҷада шир қати якҷоя кардам. як қошуқ чаккара қати шир якҷоя кардам. инами дар даруни ҳамин меандозам ша духтаро. меандозам ша. инам хе якҷоя мекунам. хушрӯвак якҷоя мекунем ки аммо чӣ ҳамн чаккаи андохтагимо хушрӯвак якҷоя шавад духтаро. инам хе фикр мекунам ки якҷоя шид. ана акнун мо метавонем ки даҳаша пӯшонем, баъд дар як ҷои гарм монем духтаро, дар ҷои хунукӣ намонем ша. як ҷои гармакда даҳаша пӯшонену ба ягон дастархона ба ягон чӣ хушрӯвак печонен ша. я ҳамин муддати 3-4 соат намедонам. ман бисёртар шабда хов мекунам. саҳарда баъд мехезам мебинам ки уже хов рафтагиай. баъд вай гирен ҳатман 1 соат ё ним соат дар холодильник монем хунукак шава, ба хушрӯ мешавад духтаро. инам хел дига ягон кори мефаҳмондагӣ надора. ина духтаро чӣ хеле ки мебинен ҷирғоти моам сахтака ки хушрӯвак хо рафтак. нормальни маззашам хушрӯ. бигем ки таъби дили худ монда. анам хел хоб рафт. ман гирифтам 1 соат дар холодильник мондум. ина баъдан гирифтам бардоштам ша духтаро. дар давоми видео метавонем ки пухтупазҳои пешинаро тамошо кунем духтаро, пайгирӣ кунем видеоро.